ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад баъдро, шумо сурат маълумот чароӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мекунем. дар имрӯза навор аста баъдро квартираҳои фурӯшии арзон аста ки бо нархҳои 94 000 сомонӣ квартираи арзон аз территорияи Душанбе Рӯдакӣ ва аста квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар Ваҳдати Ҳисор ва квартираҳои фурӯшӣ аста баъдро боз аз территорияи Рӯдакӣ аз тарафҳои Варзо баъдро хонаҳои арзон ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе бо нархҳои арзон аста. навора то охираш тамошо кунед, падисаш кунед. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 131 сомонӣ. навора сар мегӯям маромад рафтем. якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон, кӯчаи Серко гуфтага аст. Серко назди мактаби 50, яъне баъдрон поёни Мардон мешавад. кӯчаи Серко назди мактаби 50 я райони Синода дохил мешавад. ҳамагӣ 1 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, баня, кухни, термис дорад. баъдрон ки хона мегӯяд бо ҳамаи чизо чорааш. наздикии хонада мегӯяд садик, мактаб, масҷид астае ва ду таи дигар мегӯяд термиси пачка дорад. мегӯяд кухни гарнитур, кондитсионер, ҳамаша мегӯяд қатишон мете плита, газ, дута термис ва кухни гарнитур, кондитсионер, телевизор дорад. ҳамаша қатишон мете, яъне ки хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, рӯи ҳавлиш майда, бетон кардагӣ, обсӯчам, пастяни ва канализатсиям дорад. дастфурӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 340 000 сомонӣ, бо арзонтарам карда метия мегӯяд. ина рақамошон вавилона кор мекунад. одамоне ки наличие мегиранд мегӯяд бо арзонтар ва муомила мешавад. дар рақамҳо дӯстони азиз дигар маълумотҳои пурраша гиред, маромад занг занем. шумо давомхали хонаҳо, заминҳо, мошинҳо ягон чи барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот дар васаб иморӣ кунед, фурӯшта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдро квартираи фурӯшӣ аст ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район мешавад. баъдрони азиз дар ҷамоати Зайнобод гуфтага аст соҳибшон, деҳаи Шараф селхозник. ҳамин хел навистаган. баъдрони азиз Ленинский район дар ҷамоати Зайнобод. якхонага квартира аст ки дар дуюми ошина қарор дорад. 30 квадрати метре бо обсӯи таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термис, ремонти хона хасредия бояд қатиш мегӯяд. подвалам дорад. подвал, балкон, дӯстони азиз, ремонти хона сред, термис, ванна ҳастае. дар наздикиш мегӯяд мактаб хело наздик аст, мегӯяд мағоза ҳастае. ҳамин хел чизо мегӯяд дар наздикиш хело наздикае. мағозаи калон, мактаб дар пеши ҳамин дома мегӯяд соҳибшон. дастфурӯш мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 94 000 сомонӣ. баъдрон бо арзонам мешавад, яъне ки тоқа суми холӣ мегӯяд соҳибшон. ина рақамошо рақамои мегафон аст кор мекунад. ба кадом дӯстони апаҳои акаҳое ки аз территорияи ки Ленинский район ҳамин хел квартира лозим бошад, маромад квартираи арзон аст. боз ҳамирам арзон мекунем мегӯяд соҳибшон. дастфурӯшна маромад хай бо занг зада маълумоти пурраша аз соҳибашон худатон гирем. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдро хонаи фурӯшии заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, территорияи пойтахт, ҷамоати Лохур гуфтага аст соҳибшон, поёни мошинбозор мешавад. баъдрон шаҳри Душанбе, ҷамоати Лохур, яъне поёни мошинбозор. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардага. баъдрон ки чӣ хел дисаи хона коробка аст, сохтмони хона нопурра. гирдаш сетка кашидагӣ аст. баъдро дар инҷа обсӯчам аст ва гирдашда одамо зиндагӣ доранд. фақат дар трезаш, катор, монтаж ҳамин хел корош мондагае. дастфурӯшна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ. бо одамоне ки наличие мегиранд бо ягон сум дигар муомила мекунем. мега ина рақамошон аст. баъдро аз ин рақамҳо дигар маълумоти пурраша занг зада гирен. агар бозам такрор шавад, шумо давомхари рекламаҳо бошад, хона, замин, квартира фарқ надорад, чизе ки маромад сурат маълумот адрес дар ватсап имо ҳамаша нависта рӯй кунен, мо фурӯшда рекламада албатта мегузорем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдро квартираи фурӯшӣ инашам аз территорияи Душанбе аст ки дар пойтахт
дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон, маҳаллаи 84 Миранико гуфтага аст бадрон, пушти бозори Бале, яъне ки пушти бозори Бале ҷавонон мактаб садик мегӯяд дар наздикиш рӯпарӯи ресторани Тангаи. Амихел соҳибшон нависиянд. Духонага квартира ҳастае ки дар 4 мошина қарор дорад, 51 квадратни метре, об свет ҳастае, ошхона, баня, кухни, термис дора бадрон, яъне ки 84 маҳалла мегӯяд Миранико, яъне райони Сино дохил мешавад. Хона мегӯяд об свет пасени ҳастае, ошхона, баня, кухни, термис, ванна дорад. Ремонти хона ва ремонтҳои замонави кардага аст бадрон, лаби роҳ дае. Мактаб мегӯяд садик ва мағозаи калон мегӯяд дар пеши хона, ресторан, бозори Бале, амихел нависиянд, ҳамаш дар наздикиш. Ҳамагӣ фурӯхта мешавад бо нархи 340 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, бо арзонтара метиҳем. Маълумотҳои иловагиша мегӯяд тариқи телефон мегӯяд, кадоме ки нафаҳмед тариқи телефон мегӯяд маълумотҳои иловагиша фаҳмода метиҳем. Фақат одамони харидори аниқ бошад мегӯяд тамос гирад. Марҳамат дӯстони азиз, занг зада аз рақамҳои поимода мегафон ҳастае, худатон маълумотша бо гирем. Панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Рега бадрон, дар ҷамоати Раҳмон гуфтага аст, деҳаи Даласой. Амихел соҳибшон нависам, деҳаи Даласой. Ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду дар хона кардагия бадрон, ки хона коробка аст, якта ошхона, баня, гедашда одамо зиндагӣ дорам ва об свечам ҳаст. Ҳамагӣ 10 сотиқ замин аст бадрон, ки ҷои хонакунӣ дорад, метавонед ки бо шумо айсар хона кунем. Дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ, бо нархаш мегӯяд дагаварное, бо маслиҳатам мекунем. Вариантҳои алишам боша мегӯяд пешниҳод кунем, мегӯяд хай вариантатонам мебинем, мегӯяд соҳибшон, агар ки ҳам хеле вариант дошта бошед. Кадоми сумкати мегирам, мегӯяд бо арзонтар мешавад. Ҳамагӣ 10 сотиқ замин бадрон, ду дар хона кардагӣ. Хай бо зангзад дига маълумоти пурраша гирем. Дӯстони азиз, чӣ хонае ки шумо мехоҳед аз кадом территорияи Тоҷикистон, мисол хонаҳай, квартираи, заминай, дар комментария нависед, мо гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкотон назанед ва навора подписаш кунед. Шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қорғонтепа, дар наздикии бозори Нихӣ гуфтага аст соҳибшон. Якхонага квартира бадрон, ки дар якум мошина қарор дорад, 40 квадратни метре, бо об свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни дорад. Лаби роҳи калонда мегӯяд соҳибшон ва бо заминчаи назди ҳавлигиа мегӯяд хатиш дорад, яъне ки дар пешам поёни домда мегӯяд бо заминчаам дорад, хатишо мегӯяд ҳисоб мекунем. Ремонти хона хай бадрон, мисол среде, на безеб, назур барои зиндагӣ мешавад, об светшам ҳастае, ошхона, баня, кухни назди бозори Нихӣ ва хай бозори ҳуҷҷарӣ ва вокзалам наздикиша, кадоме ки ҳамин территория медонанд. Ҳамагӣ бо нархи 165 000 сомонӣ нархи квартира аст, бо арзонтарам мегӯяд мекунем. 165 000 сомонӣ бадрон, боз кадоме ки агар наличи сумкати мегирам, мегӯяд бо арзонтар мекунем, мегӯяд лаби роҳ да мегӯяд пеши бозори Нихӣ, дастроша тоқа суми холӣ. Ина рақамҳо мегафоншон аст кор мекунад. Марҳамат дӯстони азиз, дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. хоҳиш мекунем ки лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо чиз дорем, ҳамин силкаи навори моро подписаш кунем. мо дар хизмати шумо, чӣ хонае ки дар кӯрае нависед, албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. ҳафтум замини фурӯшӣ аст бадрон, замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат гуфтага аст соҳибшон, ҷамоати Ширин Чашма. боз такрор мекунам бадрон азиз, шаҳри Ваҳдат, яъне ки ҷамоати деҳаи Ширин Чашма гуфтага аст соҳибшон. 6 сотиқ замин аст бадрон, ки ду дар хонаи калонда фундаментош рехтага аст, ки метавонем ки айбайнашро тақсим карда бо мисол 4хонага, 3хонага чӣ хеле ки хоҳем. 6 сотиқ замин ду дар хона фундамент рехтага аст, об светшам аст, гирди барашда одамо зиндагӣ дорам ва ҳуҷҷатҳои заминам мегӯяд 100%. Дастрошам мегӯяд мефурӯшам, мегӯяд сум дар кора, нархи 45 000 сомонӣ ки мегӯяд соҳибшон, бо арзонтара мешавад. ҳуҷҷатҳои замин мегӯяд 100% дар ном то кадомети мегӯяд. Ина рақамо мегафоншон, бо занг зада маълумотҳои пурраша аз соҳибашон 100% карда гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар амхали заминои фурӯшӣ, квартира, хона, мошин, ягон техника, ягон чизи дигар мисол барои фурӯхтан бошад, баъдон технико фарқ надорад, сурат ёки видеоша ёки мисол маълумотҳои пурраша, қатъи рақамо телефонатон, адресош нависта роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда
اعلان فروشتا میگذاریم. در اینجا نوارمون همین خوانه فروشی بود. تا ویدیو آینده خدا نگهبانتون.